ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. раҳмат ки бо мо ҳастед ва моро дастгирӣ мекунед. имрӯз ман бо хоҳиши тамошобинонам барои шумо абзор кардам аз мағозаи Султони Кабир. ман инҷо насосҳо ҳаст, ҳама чӣ, турбаҳо, чанд намуд барои об, раковина ҳаст, душ ҳаст, ванна, туалет, унитаз, биде, ин вешилкаҳо ҳар намудаш ва ё полкаҳо, ино душои фасон, нархош нависта часпонда мондагӣ. тамошо кунед дӯстони азиз. 400 370 ино қиматош, бо ай арзонош ҳаст. 420 сум раковина. ташаккур дӯстони азиз.